Ассалому алейкум тамошобинон, дӯстон, бародарон, апо, хоҳаро, ҳамватано, дӯстдорони ватан. Ҳамин видео барои Муҳаммад Иқболи Далбон мешавад. Уро ҳамин хеле гуфтанда курда. Муҳаммад Иқболи Далбон. Барои чи Далбон ки ӯ даву на ақлай, на фаросатай, на одамай, на одамият. Охайна чанд рӯз пеш видео кардам, ман навдидам, тамошо кардам амирӯз. Хаяка ӯ гапзанира би ӯ ақла фаросата би ҳамон одамое ки да ҳамон занг мезанен, гап мезанен, ягон проблемаи шуморо ҳамон Муҳаммад Иқболи Далбон ҳал мекунад ки шумо занг мезанед, қадар ҳам хитона дилсия мекунед, ҳар гапҳои русияҳӣ мезанед. Чӣ дар кор ҳамин гапҳои беҳуда? Бас ки ай бай ба худо. Амардак и чӣ гапа бо ӯ гапзаниша би ки касе ки ай оилаи бо Раҳмонуфай чи Раҳмонуфай масад дам чи масад хона бусуза ё ки вало бата илои нам то бусузи охи чӣ дамон бусузем? Мо ватан дорем, мо ватанмона дӯст медорем, президентмона дӯст медорем, мо роҳбари давлатмона дӯст медорем, ба ҷону дилмон ӯ ба ҷону дил хуну пӯст ӯ мардак меҳнат карда хизмат карда дар ватан. Ранги то саг нестад ки бро да ҳама ҷо ҳафас кина ягон чи даст нада ким куҷо бишина то чӣ тари гап зад то вообще труси то далбони натури далбони. То анам видеои мана гӯш ку касе боши набоши то анам далбон анам видео барои то айба намедуни то лаънати худо лаънат карда то бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегӯй. Ай бисмиллоҳи раҳмони раҳим сар мекунӣ. Чӣ хел дайти ҳаромзода дай ҳаром дорӣ то накӣ нуми ватана наги нуми Тоҷикистон наги. ӯ одамои касе да занг мезананд бо ранг то бо ҳамхоҳи сиёҳ мекунанд фалони ӯам ба фикри ҳамун ранги хеле ҳамун командаи хеле бо ягон таи хеле намерасанд ҳамхелиам ба фикри мохӯ. Ай ба намедонӣ то риш мондагӣ ай худо пирум гап мезанӣ то риша ҳайф кардаи ӯ риша биги то ӯ риш барои то намега ӯ риш барои шерои наре ки ноҷа гап мезананд ҳастанд ютуб одамое ки дастгирӣ мекунанд бо чанд кас дигаре ёрдам мекунанд онро риш меган ай худо пирум гап мезананд ора риш мега риш мезиба барои ки риша худованд мондак бо одоб бояд дошта боша ба мима риш доштанаш ахлоқ дошта боша я тарзи гапзанӣ дошта боша. охи тра худо бизана та лаънатӣ та айба намедонӣ даад каҷала мебарои то девнати чӣ то аю гапзанӣ чи да хути ҳангас кина хуба гӯш кини туғрия саги ҳаром айба будон камтар ираёд набаро ки ҳама мардуми тоҷикистонию муҳоҷиру касе ҳастай ватанша ба хуни дилаш дӯст медора, президентшам ҳамаша дӯст медора. Бероҳбар намешава ку да оила бероҳбар мешава хай оилара бероҳбар мон бесарпанҳо мон беячимон бубро биё оила ҷазирштаги ҳамин қадар ақл намегира лаънат ба то. Майл хай бачаҳо тамошои хуш, саломат бошин, зинда бошин. Хай подписаться, поделиться фаромӯш накунед ки ҳама ҳамин видеоро бинанд, ҳама лаънатчиам бинанд.